Ассалому алайкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо карда истодааст. Бародаро, имрӯз мо гап мезанем дар бораи оне ки бисёре аз шумо савол метавонед ки ака агар мо дар муддати 1 сол успеҳ накардем, яъне 4000 соата ва ё ки 1000 подписчика чӣ мешавад? Яъне ки агар дар ҳолате ки шумо ягон бигем моли неактив нестед, яъне ки ҳаракатотон камтар саста ва наметонед, масалан мумкин 1000 подписчиктонро ҷамъ карден ва 4000 соати дигаи шумо мондагие бародаро. Ва шумо мехоҳед ки ҳамин кор яъне успеҳ кунед, мутаассифона аз сабабе ки видеотонро кам просмотр мекунанд ва ё ки ягон ҳолате мешавад ки шумо як муддат наметонед дар ютубтон омада ва мемонад 4000 соата шумо тичини 12 моҳ успеҳ намекунед ва шумо гуфтед ки дар ин ҳолат бо соли дига айсар каналое мекунем ё ки ҳамин кора давом метавонем, яъне ки ҳамин канала. Бародаро, агар бигем примерно ина половина минута ҷамъ карда бошед, 10000 1000 фарқ надорад чанд ҳазор соата ки ҷамъ карда бошед ва пурра кардаги набошед, соли дига яъне ки баъд аз 12 моҳе ки ютуб барои шуморо бигем обновид мешавад, бигем ка гуфта ва ана ҳамин фақат соатҳои шумо бигем месӯзад. Яъне ки чӣ хел вақте ки шумо соат половина ҷамъ кардед ва ютуб вақте ки дид тичини 12 моҳ агар шумо успеҳ накарден 4000 соат ва ютуб вайора ҳисоб намекунад дар нишни минутотона. Баъзе ҳолатҳое мешавад ки ютуб мемонад, яъне ки полни айбайн намебарад минутҳоро, ва лекин дар ҳолате ки шумо нигоҳ мекунед ки бигем 1500 соат дорӣ ва бо далнишни бигем қариб 2500 дига ҷамъ мекунед ки тичини 4000 соат шавад. вале ки вақте ки 4000 соат шид нигоҳ менед 1000 подписчика ва шумо подават мекунед, монетизатсия қабул намекунад ва ошибка метавад. Ба ҳамин хотир бародаро, ӯ 1500 соате ки ҳаста шумо ӯро ҳисоб накунед. Баъд аз вақте ки шумо каналтонро ворид карден, масалан соатша ҳисоб кард, ай ҳамон вақте ки бигем 1 сол гузашт ва ай вақте ки шумо буддим бора бигем обновид мешавад каналтон ва далнишни соатҳоро ай 0 ҳисоб карда буред. ба хотире ки ҳамин хел шумо ошибка менед, ҳамин ошибка мешавад сабаби хатои канали шумо ки ин бора вақте падават мекунед қабул намекунад монетизатсиятон. яъне ки занава шумо бояд 4000 соат фақат ҷамъ кунед ва ӯ подписчик ягон кор намекунад. яъне ки шумо уже якм роҳа буд карден 1000 подписчик дорен, ира фарқ надорад шумо димора ҷамъ мекунед, ёне главни соата ҳисоб мекунад айсари нави ютуб. ба ҳамин хотир ҷамъ мекунед занава 4000 соат ва баъдан шумо метавонед ки падават кунед. хоҳиш мекунам ҳамира бо диққат гӯш кунед. соати пешинара ҳисоб накунед. вообще-то ҳисоб накунед соати пешинара. ба хотире ки просто так вақте пур мешавад нигоҳ мекунед, ошибка мекунед ҳамин соҳада ва уже ютуб монетизатсияи шуморо қабул намекунад дар ҳолати падават кардан бародаро. хай бо агар ягон савол боша, ягон мнение дошта бошед ва ягон саволи важне аст, инстаграм мо мебураем, инҷа метавонед ки саволотонро через инстаграм равон кунед ё ин ки ягон фикр дошта бошед дар комментария нависед ва касое ки ман просто так ҷавоб надодестам дар комментария, ман кадомеша ки нависестам ки дар ин мавзӯъ видео ҳасте бародаро, ман гуфтестам боз ҳам ки плейлисти канали мо бидурен, ҳама видеое ки шумо дар кори ҳастем ман онро просто ба забони тоҷикӣ оддӣ карда нависестам, ё ин ки дар обложкаи видео ё ин ки дар номи видео ҳасте ва шумо бидурен тамошо кунед. ва чӣ хеле ки шумо мебинед ҳаминҷа плейлисти канали мо ҳасте ва ҳар як видеое ки барои шуморо важне подтвердид кардан, канал кушодан, чӣ хел подписчика скрит кардан, чӣ хел подписчика дидан ва айгиҷо музыка без авторский прав скачат кардан, чӣ хел монтаж кардан, хромаке и так далее, ҳамаш ҳаст дар канал бародаро. Так что медроем бигем скачат мекунем ва далнишни кортона пеш мебарем. удачи всем. Саволоро фаромӯш намекунед нависед дар комментария. ма кадомеш ки нест нашоти ҳамон видео ва ма ҷавоб метавам ва кадомеш ҳаст менависем ки дар канал видео ҳасте бародаро. так что фаромӯш накунед, фикри ақидаро менависем, видеоро поделиться кунед, лайка ва шатаб занед. удачи всем.